آیا راست است که بانک های فدراسیای روسیه محکم میشوند دیگه پول گرفته نمیشود؟ خبر اینا میبره که تعلق داره بسیارتر با مهاجران مهنتی. میتونه که خودش خچه رجیستراسیا کنه و کسایی که اگر سرکشی میکنن از رجیستراسیا کردن شهروندی خارجی تا 3 سال زندان تهدید میکند. از شرکت شفا روغن تازه سیاه‌دانه را میتوانید دسترس کنید. اگر که شما از درد سر اذیت میکشید یا نفس تنگی و درد دل دارید و یا بیماری پروستاتی دارید، پس به این شرکت مراجعت کنید. داروها برای حفظ کردن ریش و موی سر، همه داروها با صفتی بلند میباشند. حتما از نام کانال یوریست جی مراجعت کنید. این شرکت برادران تاجیک در خدمت ما و شما میباشد. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист Ҷ. Тамошобинони азиз, ба маълумоти ҳамаи шумо як хушхабар дахл дора ба муҳоҷироне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд мерасонам. Бо диққат тамошо кунед оиди регистратсия кардани муҳоҷирони Федератсияи Россия. Ва ба ҳамаи шумо тавсия метиҳам касое ки мехоҳанд проверка кунанд ки регистратсияҳошон дар база дани Россия ҳаст ё ки не, ё касое ки мехоҳанд проверка кунанд депорт ҳастанд ё ки не, рақамҳои WhatsApp да муроҷиат кунед, проверка мекунанд ва проверка карданаш албатта ки платни мебошад. дар Федератсияи Россия ба хориҷиён иҷозат медиҳанд ки худро мустақилона сабтином кунанд. Сабтином барои шаҳрвандони хориҷӣ осон мешавад. Акнун хориҷиён мустақилона метавонанд сабтином шаванд. Шаҳрвандони хориҷӣ метавонанд тавассути портали хадамотии давлатӣ ё замимаи мобилии он мустақилона дар маҳалли будубош дар Федератсияи Россия сабтином карда шаванд. Дар ин бора бо такя ба манбаи худ дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ хабар медиҳанд. Айни замон лоиҳаи қонун таҳия шудааст ки имкон медиҳад шаҳрвандони хориҷӣ тавассути госуслуги ё замимаи мобилии мустақилона ба мақомоти ҳудудии Вазорати корҳои дохилӣ дар бораи маҳалли зисташон хабар диҳанд. Ҳамзамон муҳим он аст ки онҳо ягона ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият дошта бошанд, гуфт мусоҳиби агентӣ. Ба иттилооти манбаъ, агар маълум шавад ки соҳибмулк шаҳрванди хориҷиё бо манзили таъмин накардааст, он гоҳ ҷинояткор то ихроҷ аз Русия ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида мешавад. Чунин тағйирот ба беҳтар шудани сифати хадамоти ба қайдгирии муҳоҷират, роҳхат кардани он, инчунин коҳиш додани хароҷоти меҳнатии кормандони мақомоти сабтином мусоидат мекунад. Шаҳрвандонро барои сабтиноми қалбакии муҳоҷирон аз 100 000 рубл то 500 000 рубл ҷарима ва ҳамчунин то 3 сол зиндон таҳдид мекунад. Яъне ин ахборот тааллуқ дора ба ҳар як шахсияте ки ба Федератсияи Россия сафар мекунад. Ҳар як шаҳрванде ки ба Федератсияи Россия сафар мекунад, аввалан бояд ки регистратсия кунад ва Федератсияи Россия як лоиҳае омода кард ва рӯзҳои наздик бояд ба имзо бирасад. Мутобиқи ин лоиҳаи нав омода шуда, шаҳрванди хориҷӣ бо тавассути замима дар телефон сайти госуслуги диромада метавонад ки худаш хича регистратсия кунад. دیگه به یگان پسردنیک شما خطان رجیستراسیا میکنین با دلی پر. در هر کجایی که زندگی میکنین در آن همونجا رجیستراسیا میکنین. و کسایی که اگر سرکشی میکنن از رجیستراسیا کردن شهروندی خارجی در جایی که زندگی میکنن، یا کسایی که پسردنیکی میکنن و رجیستراسیای فالشیوی تیارشان میکنن برای شهروندان خارجی، برای او شخصیت ها تا 500 000 روبل حکومت فدراسیای روسیه جریمه تعیین میکنه یا که تا 3 سال از آزادی محروم شون میکنه. امیدوار هستم که خوب فهمیدین و اگر همین لایحه گفتگی ما به امضا کی رسید، قانون افیسیال به امضا رسید، ما حتما ویدیو میکنیم و میفهمونیم که شهروندی خارجی باید چگونه خودش خودشه رجیستراسیا کنه. و میگذاریم به قسم یک اخبارات دیگر. بسیاری از نفرها در کامنتاری های من نویسنده هستند که آیا راست است که بانک های فدراسیای روسیه محکم میشوند دیگه پول گرفته نمیشود؟ یا بسیاری نفرها می نویسند که آیا راست است که Сбербанк полный заблокировать мешава, пулои мардум месӯзад? Тамошобинони азиз, айни ҳол официально ягон чӣ гуфтагӣ нестанд дар ин бора. Барои ҳамин ба ҳар хел суханҳо, ба ҳар хел гапҳо дода нашавед. Чӣ хеле ки дар видеои дирӯза ман гуфтам ки парвозҳо ягон хел қатъ нашида буд ва қатъ намешавад миёни Тоҷикистон ва Россия аз сабаби ҷанг миёни Россия ва Украина, ва ирам айни ҳол як овозаи мардумие. Ҳукумат ягон чӣ официально эълон кардагӣ нестад ба мардум ки
банкҳо маҳкам мешавад ё ки пулои мардум месӯзад ё дигар чизо. И хеле гап нест дар ягон ҷо ҳозира шуда ва агар ягон гапам ки шид ягон ахборот мо дастрас кардем сразу ба шумо видео мекунем, мефаҳмонем ки то мардум ҳушёр бошанд, мардум чӣ кор кунанд, пулошона бигиранд ё ки нагиранд, ҳамаша мефаҳмонем ба шумо. Ба ҳамин хотир видеоҳои нави моро интизор бошед, канали моро ҳамеша пайгирӣ кунед, то ҳар як видеое мекунем як қонуни нав ё як хабари нав мебурояд ки тааллуқ дорад бисёртар ба муҳоҷирони меҳнатӣ. Ба ҳамин барномаи худмона ҷамъбаст мекунем то барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.